салом дӯстон, имрӯз мо барномаи махсус дорем ба бозгашти футболи клубӣ дар топ 5 чемпионати болоии Аврупо баъд аз бозиҳои миллӣ бахшида шудааст. Мо ҳама ба муқобилаҳои клубӣ шавқовар шуда будем ва ахиран футбол бо қувва ва бозиҳои ҷолиб ба хонаҳои мо бармегардад. Дар ин барнома мо дар бораи бозиҳои равшан ва муҳиме ки имшаб баргузор шуданд суҳбат мекунем. Мо голҳои беҳтарин, пирӯзиҳои тактикӣ ва албатта лаҳзаҳои баҳсбарангезро дидем. Мо бозии калидии бозингаронро таҳлил мекунем ва чӣ гуна амалҳои онҳо ба натиҷаҳои бозиҳо таъсир расонидаанд. Ҳамчунин мо наметавонем аз тарафдорон ки ҳамеша нақши муҳим доранд чашмпӯшӣ кунем. Бозгашти футбол ҳамеша ҷашни на танҳо барои бозингарон, балки барои миллионҳо мухлисон дар саросари ҷаҳон аст. Фаромӯш накунед ки ба канали мо обуна шавед то ҳамеша аз охирин хабарҳо ва таҳлилҳо дар олами футбол огаҳ бошед. Дар ягон ҷо поза ёнбошро гиред ки давомаш мошни мегузарад. пешсафи Ла Лигаи Испания Барселона дар даври панҷум ба меҳмонии Жирона меравад. Каталониҳо дар ин марҳилаи мавсим чунон хуб бозӣ мекунанд ки сазовори унвони ғайрирасмии беҳтарин дастаи ҷаҳон ҳастанд. Албатта ин фикри субъективӣ аст. Аз рӯи чорвохӯрӣ хулосаи умумиҷаҳонӣ баровардан саросима мебуд, вале то ҳол натиҷаҳои каталониҳо барои худ гувоҳӣ медиҳанд. Жирона дастаи Намешавад ва ба оғози Лигаи Чемпионҳо омодагӣ мегирад. Бозингарони барҷастатарин клубро дар мавсими трансферӣ тарк кардан. Аз ин рӯ роҳбарият дар назди Мишел ҳадафҳои камтар шӯҳратпараст мегузорад. Ҳамин тариқ мизбонон фишори ҷиддӣ надида ба бозӣ бо пешсаф бо таби болида омодагӣ мегиранд. Оё Левандовски, Рафиня ва Ямал метавонанд силсилаи ғалабаи Барселонаро дароз кунанд? Тамошои рақобатро бо 1х ҷолибтар гардонед. Ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. Танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки шумо дар вақти регистратсия кардан метавонед дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оред. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Имкониятро аз даст надиҳед. Манчестер Юнайтед баъд аз ду бохт дубора ба хатсаф баргашт ва дар бозии охирини даври чоруми Премер-лигаи Англия тавонист Саутгемптонро бо ҳисоби 3-0 шикаст диҳад. Ин пирӯзӣ баъд аз бохтҳои пешина дар бозиҳо бо Брайтон ва Ливерпул ва ҳамчунин бохт дар бозии Суперкубоки Англия ба Манчестер Сити дар силсилаи пеналти хеле муҳим буд. Аз аввали бозӣ Манчестер Юнайтед дар майдон ҳукмронӣ кард ки ин фишори зиёдро ба Саутгемптон овард, дастае ки аллакай дар ин мавсим мушкилот дошт ва ҳамаи бозиҳои пешинро бохта буд. Дарвозабони Юнайтед Андре Онана дар нимаи аввал истораи бозӣ буд. Ӯ як пеналти ва як зарбаи дубораро дарёфт кард ки ин ба нигоҳ доштани дарвозаи Манчестер кӯмак кард. Ин лаҳза нуқтаи тағйирёбандаи бозӣ буд. Баъд аз он Матиос Делик дар дақиқаи 35 бо зарбаи аввалинаш барои даста гол зад. Маркус Решфорд пеш аз поёни нимаи аввал бартарии дастаро ду баробар кард ки ба даста эътимоди бештар дод. Оғози асосии бозӣ корти сурх ба капитани Саутгемптон Ҷек Стивенс барои бозии вазнин буд ки мавқеи мизбононро бозам заифтар кард. Алехандро Гарначо дар вақти иловагӣ натиҷаро бо голи худ 3-0 кард. Ин тавр Манчестер Юнайтед на танҳо мавқеи худро баъд аз оғози ночизи мавсим барқарор кард, балки қобилияти баргашт ва ҳукмронӣ дар майдонро низ нишон дод. Ин пирӯзӣ бешубҳа ба даста барои бозии оянда дар Премер-лигаи Англия ки ҳар бозӣ аҳамияти калон дорад эътимоди зиёд мебахшад. Арне Слот ва аввалин шикасти ӯ зери роҳбарии Ливерпул. Ба тозагӣ Арне Слот мураббии нави Ливерпул бо аввалин шикасти худ дар роҳбарии ин даста рӯбарӯ шуд. Дар чорумин даври Премер-лигаи Англия мардуми Мерсисайд аз Ноттингем Форест дар майдони худ Энфилд бо ҳисоби 0-1 мағлуб шуданд. Ин шикаст як рӯйдоди муҳим аст, зеро Ноттингем пас аз 55 сол бори аввал дар ин варзишгоҳ ғолиб омад. Охирин маротиба онҳо дар соли 1969 дар ин ҷо ғалаба карда буданд. Ҳоло дар соли 2024 Ливерпул аллакай ду мағлубият дар майдони худ дар АПЛ доштааст ки ду маротиба бештар аз 2 соли гузашта аст. Манчестер Сити силсилаи пирӯзиҳои худро идома медиҳад. Дар ҳамон давр Манчестер Сити таҳти роҳбарии Пеп Гвардиола дар шакли хуб қарор дорад. Пирӯзии иродаатмандона бар Брентфорд бо ҳисоби 2-1 ба даст овард. Эрлинг Холанд 2 гол зада бо ин ҳисоб рекорди АПЛро бо 9 гол дар 4 даври аввали мусобиқа гузошт. Сити ҳамаи бозиҳои мавсими навро бурдааст, аз ҷумла бозиҳо бар зидди Вест Хэм, Ипсвич ва Челси ва дар
дар бозии суперкубоки Англия бар зидди Манчестер Юнайтед низ ғолиб омада буд. Челси низ пирӯзии муҳиме ба даст овард ки Бормундро дар берун аз хона бо ҳисоби 1-0 шикаст дод бо голи деринаи Кристофер Нкунку ки ассисташро Джейден Санчо дод. Ин аввалин бозии Санчо дар Челси баъд аз гузаштанаш аз Манчестер Юнайтед буд. Дар он бозӣ рекорди Премер Лигаи Англия барои шумораи кортҳои нишондода дар як бозӣ 14 корти зард бе корти сурх гузошта шуд. Дар пеш Ливерпул ва Манчестер Сити бозиҳои муҳим дар Лигаи Қаҳрамонон доранд ки онҳо бо Милан ва Интер мувофиқан рӯбарӯ мешаванд. Ин бозиҳои калидӣ барои пешрафти минбаъдаи дастҳо дар мусобиқа хоҳанд буд. Дар даври панҷуми Ла Лигаи Испания Реал Мадрид бо ҳисоби 2-0 ба Реал Сосидад ғолиб омад. Бозӣ дар майдони ҳариф сурат гирифт ки ин корро каме мушкилтар мекард, аммо дастаи шоҳона сатҳ ва сифати худро тасдиқ карданд. қаҳрамонҳои асосии бозӣ Винисиус Жуниор ва Килиан Мбаппе буданд ки дар нимаи дуюми бозӣ як пеналтигӣ иҷро намуданд. Ин чорумин пеналти барои Реал дар 5 бозии аввали фасл аст ки рекорд барои даста дар чунин марҳилаи ибтидоии мусобиқа мебошад. Карло Анчелоти сармураббии клуби Мадрид аз натиҷа қаноатманд буд, ҳарчанд эътироф кард ки ғалаба осон наомадааст. Сосидад бозии сифатнок нишон дод ва дар баъзе лаҳзот тими мо маҷбур шуд ба қурбонӣ равад. оғози бозӣ барои мо осон набуд, рақиб фаъолона фишор овард, аммо мо тавонистем вазъро назорат кунем ва ба шарофати маҳорати инфиродии бозингаронамон вазъро идора кунем. Мбаппе ки дар ин мавсим мухлисони Реалро мехоҳад бештар шод гардонад, аз ҳиссиёташ сухан гуфт. бозӣ сангин буд, аммо мо тавонистем ғолиб оем. бо ҳар бозӣ ман худро беҳтар ҳис мекунам ва беҳтар мефаҳмам ки чӣ ба дастаам лозим аст. бо Винисиус мо на танҳо дар майдон, балки дар зиндагии рӯзмарра низ забони умумӣ дорем ки ба мо кӯмак мекунад дар лаҳзаҳои муҳим якдигарро пайдо кунем. Ин ғалаба ба Реал имкон медиҳад ки дар яке аз ҷойҳои пешсафи ҷадвали Ла Лига ҷойгир шавад ва тим омода аст ба ҷолишҳои оянда, аз ҷумла оғози Лигаи Қаҳрамонон ки дар он мадридиё ҳамеша ҳадафҳои баландтаринро дорад. Лионел Месси, ситораи Интер Майами, баъд аз ҷароҳати дароз ба майдон баргашт ва дар бозии аввалаш муқобили Филадельфия Юнион ки бо ҳисоби 3-1 ба фоидаи дасташ анҷом ёфт, корномаи таъсирбахш нишон дод. Ӯ 2 гол зад ва як паси голӣ дод. Ин бозӣ аввалин бозии Месси баъд аз баргаштан аз ҷоми Амрико буд ки дар он ӯ ҷароҳат бардошта буд. Баъд аз 3 моҳу ниме ки натавонист бозӣ кунад, ӯ бо иродаи қавӣ ба майдон баргашт то нишон диҳад ки ҳамон яке аз беҳтарин бозингарони ҷаҳон аст. Бо вуҷуди гармии ҳаво ва рутубати Майами ки Месси онро шароити душвор барои бозӣ хонд, истеъдод ва хоҳиши ӯ осеб надиданд. голҳои ӯ дар фосилаи кӯтоҳ аз дақиқаи 26 то 30 забт шуданд. голи аввал баъд аз комбинатсияи хуб бо Луис Суарес ва маҳорати Месси дар гузаштан аз мудофиа ва дақиқ зарб задан ба гӯшаи дарвоза буд. голи дуввуми ӯ пас аз паси дароз аз Жорди Алба сурат гирифт ки маҳорати ӯ дар анҷом додани ҳамлаҳоро tasdiq кард. Ба ғайр аз голҳо, Месси бо паси голӣ низ муваффақ шуд ки тавонмандиҳои худро на танҳо ба анҷом расонидани ҳамлаҳо, балки дар ёфтани мавқеъҳои беҳтарин барои шарикони дасташ нишон диҳад. Ин шаб ки чоргонаи барселонагӣ аз ҷумла Сержио Бускетс боз ҳам якҷоя шуданд ва бозӣ фазои махсус дошт. Баргашти Месси ба бозӣ хабари муҳим нест танҳо барои Интер Майами, балки барои тамоми Лигаи МЛС. ҳузури ӯ дар майдон сатҳи бозиро баланд мебардорад, таваҷҷӯҳи тамошобинонро ҷалб мекунад ва лигаро дар арсаи ҷаҳонӣ маъруфтар месозад. Бешубҳа идомаи мавсим бо Месси ки илҳомбахш ва мотиватсиядор аст, ҷолиб хоҳад буд. ба ҳамин тамом, бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.